салом бинандагони азиз, сархати хабарҳост. манзуратон аз студияи марказии радиои озодӣ. дар 10 дақиқаи баъдӣ дар баробари дигар мавзӯъҳо аз он хоҳем гуфт ки дар Тоҷикистон барои сабту нашри навору маълумоти ба гуфтаи мақомот беасос дар бораи хизмат дар артиш аз ҷумла аблағ ва ҷазо пешбинӣ мешавад. дар Русия як шаҳрванди Тоҷикистон бо 1000 кӯлоҳи тақаллубии брендҳои машҳур аз ҷумла Адидасу Найк боздошт шуд. Аҳмад Масъуд хабари гуфтушунидаш бо Толибон дар душанберо беасос хонд. хабарҳои дигар ҳам дорем ва ҳамчунин бароятон хоҳем гуфт ки имрӯз дар барномаи ахбори озодӣ чиҳо дорем. дар Тоҷикистон барои паҳн кардани хабарҳои ба гуфтаи мақомот бар дурӯғ дар бораи шарту шароити хизмат дар артиш аз ҷумла сабти аблағ ва ҷазо пешбинӣ мешавад. вазорати мудофиа пешниҳод кардааст ки дар кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ барои сабти навору нашри маълумоти ба гуфтаи онҳо беасос аз ҷараёни даъват ба артиш ҷарима ё ҳабси маъмурӣ таъин кунанд. мақомот ҳадафи ин тасмими худро пешгирӣ аз бадномшавии хизмат дар артиш номидаанд. ҳар сол баробари оғози маъракаи даъват дар кишвар сабту наворҳои зиёде аз лаҳзаи аблағ ва ё ғайриқонунӣ ва бо зур ба хизмат бурдани ҷавонон нашр мешавад. ҷузъиёти ин пешниҳодро дар барномаи хабарӣ 3 соат баъд бароятон мегӯем. дар фурудгоҳи Пулковаи Санкт-Петербург як шаҳрванди Тоҷикистонро бо садҳо кӯлоҳ ё кепкаҳои дорои навиштаҷоти брендҳои маъруф боздошт кардаанд. расонаҳои Русия бо такя ба иттилои мақомоти гумруки Санкт-Петербург навиштаанд, мусофири хатсайри Душанбе мехост бо роҳи ғайриқонунӣ тақрибан 1000 кӯлоҳи Адидас, Пума ва Найкро вориди ин вилоят кунад. мақомоти гумруки Пулкова мегӯянд бо муроҷиат ба масъулини ин ширкатҳои маъруф маълум карданд ки кӯлоҳҳои воридшуда аз Тоҷикистон ҳама қалбакӣ буданд. дар бозорҳои Тоҷикистон нусхаи қалбакии молу колои ҳамаи брендҳои машҳури дунё озод хариду фурӯш мешавад. ҳукумати Украина қарори Владимир Путин раиси ҷумҳури Русияро танқид кард ки иҷоза дод украиниҳои тамоми қаламравиён кишвар шаҳрвандии Русияро ба даст оранд. вазорати умури хориҷии Украина рӯзи 11 июл бо нашри як баёнияи расмӣ гуфт ин қарор як таҷовузи дигар ба истиқлолу тамомияти арзии Украина ва мухолиф ба тамоми меъёру усулҳои байналмилалӣ аст. дар баёния омадааст ки додани тобеияти Русия ба шаҳрвандони Украина аз назари қонунӣ эътибор надорад. Дмитро Кулеба, вазири умури хориҷии Украина, гуфт қарор дар бораи шаҳрвандӣ як намунаи дигари иштиҳои ғоратгаронаи Путин аст ва аз шарикони кишвараш хост кӯмакҳои низомӣ ба Украина ва таҳримот бар зидди Русияро зиёдтар кунанд. бар асоси фармони Владимир Путин тамоми шаҳрвандони Украина ҳақ доранд аз ин ба баъд мисли сокинони вилоятҳои Донецк ва Луганск ба осонӣ шаҳрвандии Русияро ба даст биёранд. чунин шароитро Русия соли 2019 барои сокинони ду вилояте фароҳам карда буд ки аз соли 2014 таҳти назорати ҷудоиталабони таҳти ҳимояти Москав аст. ҳафтаи гузашта дар вилояти Суғд ду бесарпаноҳ дар шароити сахту сангин ҷон бохтаанд. яке аз онҳо Бахтиёр Тоҳирови 43 сола аст ки радиои Озодӣ қаблан дар бораи сарсониҳояш гузориш дода буд. баъди гузориши радиои Озодӣ хайрхоҳон ӯро бо ҷои зист таъмин карданд, вале Бахтиёр боз ба кулбаи нимавайронаи пешинааш баргашт. дар барномаи ахбори Озодӣ ки баъд аз 3 соат пешниҳоди шумо мешавад, дар бораи зиндагӣ ва марги марди оворагард ҳам гузориш дорем. умедворем дар ин барнома моро ҳамроҳӣ мекунедин ва дигар хабару гузоришҳои барномаро мебинед. ҷабҳаи муқовимати миллии Афғонистон гуфтааст хабарҳо дар бораи эҳтимоли гуфтугӯи онҳо бо Толибон дар Тоҷикистон беасос аст. дар баёнияе ки дар саҳифаи расмии ҷабҳаи муқовимат нашр шудааст, таъкид мешавад ки ин гурӯҳ ҳамеша сулҳи пойдору воқеиро роҳи ҳалли аслии мушкил медонанд. аммо Толибон ҳамоно ба музокира ва сулҳ эътимод надоранд ва ба қудрати ғайриқонунии худ бо роҳи зулму зур идома медиҳанд.
چند پیش برخی از رسانه‌ها در تاجیکستان خبر دادند که جبهه مقاومت ملی افغانستان تحت سروری احمد مسعود نیت دارد در دوشنبه با طالبان گفت و شنید کند. جبهه مقاومت ملی در پنجشیر زیر رهبری احمد مسعود بر ضد طالبان می‌جنگد. یک مقام وزارت کارهای داخلی تاجیکستان مفتشان وزارت را تنقید کرده است که نه همیشه گفتگوهای تلفنی گمانبران در جنایت را گوش می‌کنند. پلکونیک اسکرجان عبدالرسول زاده سردار ریاست تفتیشاتی وزارت کارهای داخلی در یک تحلیل در نشریه رسمی این نهاد گفته است که بنابر تهدید سازمان‌های تروریستی مفتشان باید تلفنی گمانبران را گوش کنند. او گفته است مفتشان تنها با بیانات گمانبران قناعت می‌کنند و گفتگوهای تلفنی آنها را قبل از بازداشت ثبت و همچون دلیل پیشنهاد نمی‌کنند. گوش کردن تلفنی گمانبران در کشورهای دنیا یک کار معمولی است ولی با امر دادگاه صورت می‌گیرد. سازمان‌های بین‌المللی بارها تاجیکستان را برای گوش کردن تلفنی موبیلی فعالان مدنی برای فشار به آنها تنقید کردند. و چون معمول در آخر برنامه نگاه می‌اندازیم به قرب سامانی در برابر اسعار خارجی. 12 ایول بانک ملی تاجیکستان قرب روبل و دلار را به تغییر مانده است. 1000 روبل روسی امروز 170 سومانی تعیین شده است. قرب 1 دلار آمریکایی 10 سومانی و 51 درم و 1 یورو به 10 سومانی و 69 درم برابر است. این معلومات درباره قرب رسمی اسعار خارجی بود. در بانک‌های تجارتی ممکن است که پول شما را با قرب پایان و یا برعکس بالاتر از این عوض کنند. سرخط خبرها به پایان میرسد. 3 ساعت پس شما را در اخبار آزادی منتظر میشویم. خدا نگهدار.